Ассалому алайкум, ҳамватанони азиз, хуш омадед ба канали Ибрагимов. Марҳамат, навори нави моро аз мошинбозори шаҳри Ҳисор тамошо кунед. Мошинбозори шаҳри Ҳисор ҳуй кардагиан, мошино наовардагиан. Мо ба навор мегирем мошинои гуфтагии шуморо. Лайкҳои бубугиро фаромӯш накунед, обуна шавед, зангулачаро пахш кунед. ВАЗ 2109, бачо, 2003 сола, 1.6 инжектор, газ дорад, газ, бензин. Ҳуҷҷати солонаш бучидагай. Тонировкаш чанд моҳ? 9 моҳ то моҳи 11 моҳ. Центр замок ай, бачо. 11 моҳи дига бигем да. Губкават кардагай, ходовой моторш созай мега. Расходаш чанд та? Расходаш? Расходаш ҳамин ҳафта. Ҳафта расход. Алиш мешава? Алиш мешава? Алиш? Не, не, алиш. Чанд сум мегӣ? 18. 18 ҳазоро. Номеро чанд ай? 97 97 00 30. 30 30. Арзон мешава. 2000 сол, компрессор, объем моторш дай, бензини холиай. Ҳуҷҷати чанд ака? Яксола ҳуҷҷат. Чор дарш электро будай, мультирулай. Пробегиш намешава, чо. Коробкаш автоматай, кондитсионер дора, люк надора. И ходовой моторш созая, ходовой мотор соз. Расходаш чандтай? Расход мотор нав шуда дорад. 10 та. Ҳалиш намешава ягон мошин? Караван болои. Караван қати болои сум мегира. Чанд сум? Чанд сум мегира? 45 ҳазор. Металлика, элегант. Номеро чанд ай? 919 01 66 97. Опел Хэтчбек 98 сола, объем моторш 1.6, 1.6 простой, газа дидагӣ набудай мошин. Ҳуҷҷат дора мошин? Як сол ҳуҷҷат дора. Ходовой моторш созай мега. Расходаш чанд таше? Ҳафта мехӯра, ҳафта. Бензин, ду электро дора, 161 ҳазор пробег, кондитсионер дора, кор мекуна, коробкаш механика, люк надора. Чанд сум? 36 ҳазорш мега, бачо. Номерои телефон 98 33 88 11. Сиди салон. Биё, бардорш. Кондиционер электро яка. Чачки пачкош кафидагӣ нест, вообще боха. Ҳеч капот, чачкош кафидагӣ нест. Пиёз кафидагӣ нест, я. Чор та баллон ди нав. Вақташонро беҳуда нагузаронанд, ба хондани китоб. 96 сол хэтчбек, бачо, объем 1.6, газ задагӣ нест. 6 моҳи дига уҷа дора, ходовой моторш соза. Чандта расход? Шашта расход. Бензин. Чордараш простой, кондитсионер надора, бачо, механика. 434 ҳазор пробег дора, люкам ҳаста. Чанд сум меги ака? 32 ҳазор бо савдо мешава. Алишам мешава? Портер қати алиш мешида. Номерои телефон 934 09 99 60. Нол ҳафт бачаҳо, 2003 сол, як шаши карбюраторай. 2003 солай, гуфтем. Бензини хуле, ҳуҷҷат надора мошин. Хадавои моторш соза ака охия. Кожини салон. Хадавои мотор соза мега. Расходш чанд та ира? 10 та мехӯрд. 10 та мехӯрд. Хеле дранаш. И губкават хеле чизо нест, губкават кардаги? Не, не. Кардаги нест. 12 ҳазорш мега бачаҳо. Моторшина. Номерои телефон 939 13 10 01. Пасчка ака. Ака пасчка. 12 ака. 2003. Некси чанда боша? 18 та ака некси. Ака шиш шиш. Чанда кабо? 15 та? 94 сол некси бачаҳо, як шаши простояй. 6 мавҷа дора, газ, бензин. Болош обшиват каибде бачаҳо. Чуд электр надора, кондиционер надора хай бачаҳо. Коробкаш механика 215 ҳазор пробег, люк надора. Чанд сумай нархиш? Нархи чанд ака? 18 ҳазор нархиш. Номеро чанд ака? 934 934 61 61 77 00 77 00. Расход чанд намедони ака? Газ дар ин шаҳрда 85 80 та мегарда. 85 80 та газ хати дарини шаҳрда мегарда. Хадавои мотор созая? 100%. Хадавои мотор созая мегарда. Opel Caravan. Наваду шашум солай бачаҳо. 96 объёмаш, 1.6 газ бензина, ҳуҷҷатҳои асола. Даруш простоя, 195 ҳазор пробег дора, кондиционер кор мекуна мега, коробкаш механика, люк надора. Чанд сум гуфти ака? 35 ҳазор бо савдо меша. Ин расходш чанд та ака? 10 тада 100 та мегарда, 10 та газ хати. Хадавои мотор созая. 10 та бензин хати 919 63 17 39. Хадавои мотор созая мегарда. Чор баллонаш дар ҳолати миёна.